Изелин, салом салом. Мегум ки инстаграма доштем. Бо чӣ бара мегӯед ки ютуб дора надора? Ҳамун инстаграма ва инстаграм чӣ? Нав эфир гиром кардам. Ҳама динанги нақлам да буро. Янаму дара мепусанд, хона мекафа мегӯй. Ман инҷода 1 соат гуда хоб кардам. Динанги нақли чиснок чанд каста маъқул шудай. Раҳмат Мадина салом, Мавзуна салом, Саҳро Исмоилова, Гулия салом, часпидистай. Интернет безебай мумкин, Ганҷина салом. Эфири пухтупаси хонагӣ ҳозир эфир рафтестай, ман надидаму. Пазанда ошхонасы салом. Олим Қаимов, Мадина ТВ, ҳаматон созен, нағзен. Ха эфир медимба и болиштай, мада и болиш кудака хоб кадаги. Лоли говорада. Санкт-Петербург салом. Чӣ гуфтед Муслим Даудов? Ау навистед. Ҳо апаҷон, ман нафаҳмидам ки шаҳноза эфир дора, агаре бадтарак мекардам. Салом Мавзуна. Мастура салом ба Москва, Самадзода. Уф, ҳамин дара мегӯм канама бехш партум. Ҳама ғарибако созем. Исоҷон Давлатов салом. Ми дартона иққа звук дораи. Деонай гудакм ях кард. Салом Диловар, Равшанҷон Хова, влоги Амирзода ҳастай мебинед. Фарангиз салом. Ранги торти гизлай. Салом ба ҳама мусулмонони ҷаҳон. Салом. Одамои риштара жолодка мекини авва олин. Зия Фаслиддин салом. Сабрина сози осмони соф, шумо айкиҷои норакен ва зан ҳастен? Расул Боқиев пурсидай. Ман барои шумо шуда эфири Шаҳноза баромадам. Безеб ку эфири ваядамон эфир кардем. Нафаҳмидам, набуромадай мада бо. Салом хосиятбинӣ фаромӯш мада мета чой рез. Салом Меҳроҷ, ма дер кардам не, интернетон чӣ хеле ха мечаспа? Точно интернети ма часпидистай? Муҳаммадҷон салом, Мудас Али салом. Мора чӣ ба сози намегӯй? Саид Сияров салом, созен Саид. Саломи гарм ай духтарои хуҷанд салом гуфтесан апа. Муслим Даудов раҳмат. Я чи спонсори ҳамин канал шида худд. Канала ба номи худ монем чи. Салом апа, дигар ролтон нахӯред, то тинч дидан Никита. Во, ролтон расистки якум астона. Салом алейкум, умедворам ки хуб бошед. Ман ба ғайр аз эфири шумо дигар эфирҳотон баробар эфир мекунтен. Эфири пухтубазҳои хонагӣ буд апаҷон. Ман нафаҳмидам Сабрина. Да апаҷон. Туч лайф фақат ҳамин канала хонда наметавонам. Подписчикои ҳамин канал доред влогҳои зур-зурай ҳамин канали Туч лайф. Ва чи влогои тоҷикияда интересный. Манам ай дига эфир буромадам. Ҳоя мардакай. Парвизам ай дига эфир буромадам. Ки эфир дора? Шаҳноза эфир дора. Абдурауф салом. Таманно салом. Салом апа, торта худат пухтӣ? Не, ай чӣ харидам? 3-5 пухтупази хонагӣ эфир дора. Салом апа, дар эфири пухтупазҳои хонагӣ будем, бо эфири шумо пардем. Хуш омадед. Бачата нишон Техуарҷон. Маърифат Баҳодур ва ҳамин рӯз влог да ҳастай бачаи мадаки. Ба навбат гирифтестам шумо. Апаҷон дер кунен. Эфира худ ма хом барада точно соат 8 дига сози апа шукр соз. Шумо чӣ хе? Апаҷон эфиртон часпидастай. Чӣ да кубра чи ягон чиз запис кардистай Дилафрӯза бин. Ҳам Дилафрӯза ягон чиз качаст на эфири ма мечаспа. Ҳама вақт дар байни эфирҳо бисёр не ки. Кай сар кардем эфира? Нав сар кардем 5 минут шуд мо тоҷикем. Салом Баруто. Салом алейкум. Зодрӯзи ки ҳаст? Зодрӯзи ичка чойхӯракон Акмал. Не начаспидеса. Ич барои ҳамун духтари хуҷанд биги дега. Раҳмат. Муслим апай хосият шумо агар айвай хона бирои вайфай мемра. Не, ҳама хонаҳо даст. То хонаи ину магазин мерам ку магазин дам аста.
خواهرم دم دودگیم. سلام آپا خودت شما در دوشنبه زندگی میکنید؟ بله بعدی کرمو توقع میخرین هر روز شما طور میپزید در ویدیوتون امی دختران ما میخرم. کانالش هنوزم چیه؟ کانالش پخت و پز های خونگی. آپا بچه مایدکی تا نشان ته علی عمرو فامیلوزا ولوگ ده هسته بچه مایدکی. بچه‌ها خودتون بهترین گپزنیتون کانال ارزنده رو اومدم گپزنیش نخورید چوار ارزنده زور گپ میزنم. اسمت سلام آپا جان بر وقت افیر کنید در ساعت دشید دوی شاوشی چی برا دیلوور آپا جان چی به جواب نمیتین عرسیف سلطانов جواب دادستم کو بایشتی تو ما پرحمد چی به خودتون نشون دادستم ویدیو دستم کو ошава раҳмат салом эфири пухтупаз тамошо кардистам бо худ сар карди бо нишон доден ҳо рамазон хутон фарзандатон хуб аст шукр исмат салом удали чид салом ба хусият муслим давудов ахирам канала ном шад ҳаҷма мане муслим давудов мемоне хутона нишон те дар ду влог худма нишон додам я сета чанда намедонам хар бо изузанам ҳастаем ба кдсета айвеои то душанбе як навистиам хута хушруку ба нишонте ак нафаҳмидем ки бо барои влог одамо худшона хушрукна ба нишонте ман чи хеле ҳастам ман хеле худма нишон медиҳам бо ак ман барои шумо дига намешавам. ҳозир дар Москва снимать кардистам апаҷон скоро мепартом ма поделиться мекунам ва каналтона бо трои нами канали туч лайфда обна шаве апа бачара нишонте мемурумша охири дар эфирои вай мумкин нест кӯдакора тоқа нишон додан ки эфирма маҳкам мекунанд дилафрӯза нишон додам дар ёдтон аст эфира маҳкам карданд. али қурбонали салом замира салом апаҷон германия хонадонтон сухта буд не мо лагер давдем лагер сухта буд асиф салом апа хотият чи хеле хубен созен гудако созан нисфиҷон шукр раҳмат я бор равшаниёро нишон диед ҳамин рӯза влог мепартом шав ҳамаш ҳамин равшанай апа би косметика хусурен ма уқа косметика накунам ягон помада кунам мекунам крем тамоман истифода намебарам дар нами рӯзое ки худам куҷое мерам мебиём ним хеле нақош хеле краска намекунам да ака барои ми бо ака бояти дигаш майли чи нест ака майли хай безеби бугу майли я гап я чимут каҷала будаю бинит чимчи будаю гуфту боз ака барои худ медам бинима пластический операция мекунам ҳамин рӯз се одама ма блокировка кардам се одама бояд подписчигия муслим ҳамун куртката алиш кун ака кор надорам барои ту ҳамин рӯз мерам курткама алиш мекунам курткаи мая германия омадага 3 соли дига мепӯшам не дар як видео худтона камакак нишон доден тамом ку ҳамун кам дар ҳама видеои ҳаррӯза нишон додистам. апа бисёр пурсидан ай бас то лекин ҳамон хостгориро саро кардед хостгори масъала ҳалай худат биё тамом аҳамият надиҳед не умеда аҳамият надиҳем просто блокировка мекунам чун тамом рост нависта юсуф ҷон салом апа худат арзанда фақат дар бораи бурка гап мезана зато хонааш топ тоза хушранги хонаи мо бардаг нест файз исмоилов олимҷон салом ма борома ҷо кеса будем тоҷ мерем эфир дидим апа ҳамаро партам кай мебиёен тоҷикистон ай куҷо меои абдурауф спасибо пожалуйста ина шумо торта бисёр нигоҳ кардед диққат олимҷон худо намехоҳ хушруен ба навистиам ки ухе мактум мебахшида ӯ блогерои нав ҳамаш 20 сола 25 сола май ҳамаи 15 сола 17 соли калону апаҷон германия дар хонаотон сухта буд асиф султанов не хонаи мо дар германия насухта буд вақте ки мо лагерда будем лагерро сухта буданд шумо 6 кӯдак дорен гарикҳо ҳамин бекураска суя апа ҳусни худон дига раҳмат муддассали эфир часпидестай намедонам охтамано тило дар таги хоҳам ҷило медияргӯяд хеле нагум бо сар кунам хейтировеке хосият раҳмат саломи моя але гирифтен баруто саломат бошен акаи номи шумо чӣ маъни доштам баруто удзумаки ягон звездаи голливуда чие не баруто салом апа хосият чиҳо дорем фарзандоҳо ман аст хушбаҳолатон искандар салом муслим даёдов hey you дилкара нишон дидем 2 евро уже дар шоти мо гузашт муслим даёдов шумо ба рубл мегузанем дар болои евро нишон метия намедонам дар шумо нишон метия наметия дар иҷа 2 евро дилкара нишон тиен дил неста дар иҷа дар ӯ хона маша рафтагия хони бибишқати исфандиёр апа макаса созен али умаров шукр соз апа чида ҷавоб надодем муҳаммадҷон ибодуллович чи навистен
Асиф Султанов, ман зан ҳастам. Фаҳмо, Зарнигор салом. Оҳ, апа торт мехӯрӣ? Торт омадагӣ нав як бор хардам. Як бор сол навда харда будем. Мирӯз бо қад фармоз гаштем, бам торта хардем. Муслим Давидов, ба ту барори кор, барои дастгирӣ ташаккур. Рост, Муслим, ташаккур. Вақти охир фақат хутон моро дастгирӣ кардесте. Тортум форид биён охи. Фармоз кулча қатӣ чой хӯрдеста. Кулча данчонте. Кулча қатӣ да заминамон охи. Дамин тоза. Дастархона гирифтем ба ҳама нонхӯр тортхӯр шуд. дақиқат мол мезебитон дар ҳаёт зани зебоён. Раҳмат Нисоҷон. Апа хуҷат имрӯз дидем беҳтарин зан чисторагарм. Имрӯз дидем ада куҷо диде Раҳмон Шарипов? Апа вазминша. Али Умаров майли. Шумо соҳиби 6 фарзанди намегӯе. 6 фарзанд. Як бор синяк кунед, косметика кунед, ҳеҷ хушам не синяк. Созено чай Хаёмҷон, саломатӣ чӣ хел? Салом апи хосият Қурбонгӯ Ёқубова салом. Апа тавлиди манҷа чанд? Намедонам. Ами 20 солаям қай ба фикр хосият чида иштиёт хушрӯ буд. Умеда намедонам. Ҳама вақт намедонам иштиёи ман зур буд. Ҳама вақт пурса чиз ба дил ман намеёфтум дар Германия бихӯрам, фаҳмидед? Апа хозият зиқ нашин, критика ҳама вақт ҳаст. Ҳо, критика ҳаст. Ака и хеле критикаша навдидем. Да ми дига канало не, ами канали мада бояд обязательно ягон ами претензия шавада. Салом Созин Амакасатиҷи Аминка салом. ба ма ҳама афзуна ами критикора мегирим заблокировать мекунам. Абаҷон чипа намехонен? Умар Қурбонов хондум ку. Абаҷон ма ҳама тарафаш камҷакану дамо. Элбек Харипов салом. Раҳмат барои курка. Ҳохи курка чак бо ма барои иштак мегӯ ки ма миллион евро ами канал мегирим. Ҳар рӯз бояд ма як куркаи нав пӯшум сёмка кунам. ҳам куркарам дар 3 сол ма дар Германия охирон сол дахарда будам. Фақат очам янга мега арзанда. хайда пеши очашай янгаша нафаҳмидим. Хуштоманом гуфтеста буда. Баъд хадунок шадиде. Гудакта хадунок хусруваги сус рафтеста. Мара ҳавас кард. Ман рӯз рафтам хадунок хардам. Янка мега чӣ хадунок харди? Гудак то майда 5 моҳа мега. Ма гуфтам ака фордаг ма яке дар видеои арзанда дидам. Ма гуфтам намехонед кур кадум созен. Исмат Алиризо шукрсоз. Шумо чӣ хелен? Ҳай мардум нишон натие мегам. Нишон техта бо сар бо сар мекунан. Бинид каҷала бо чишмом каҷала буда. Навда 39 рафтам. амирӯз фаҳмидам ки як чишма каҷала буда бачаҳо. Чӣ да номи духтар Тамаша мегӣ? ҳамсоям Маша гуфтанам Тамаша рафт. Дилия салом сози пари чӣ хели? Гудакот созан нависта шукрсоз. Арзанда зурай хуши уборка куниам набоша. Арзандар дида уборкара сар мекунем. Ҳо чӣ метиҳад мотиватсия. хосияти чӣ беқавизеби қошот калтача. охна қош надонам нозанин чикор кунам. Нашавад қоша бо дроз кунам. охи намегӯ ки расоми ма Аллоҳ тарсем бесаводо. Ё нафаҳман. Манам мани зани дорам ки тамошо кардосиям Олимҷон Маҷидов. се боршид менависам ответ наметиҳен. Умар Қурбонов чӣ менависем? Мумкин ки намебурояд комментарие ки буромадеста ма хондестам. Қаёшаки раҳмат гарик. Апа ма зан ҳастам. Тоҷ миём қиматӣ. хай Тоҷикистон камтар қиматӣ. Дилканда ӯ хона. Имрӯз зодузи ке бехосият аҳишка баро тохаха. Салом арзанда фақат барои плита гап мезанам. мегӯй то қалм плита дора. Сато плита дора Карим Раҳмонов. Танги ма газ не. гази 5 литра. Чӣ ба ҷавоб наметиҳед? Номи каналтон чия? Рамазон Акобиров. Номи каналмон Таҷи Мама. Ман медонам ҳама дар ин канал зан ҳастанд. Мехостам як чӣ маслиҳат пурсам барои доғи рӯ. Аз ҳаматон миннатдорам. Ку гап занед барои доғи рӯ чӣ фоида мекунад? Апа хосият чашми бади душманон нарасад. Биргити сидаи своих детей. Спасибо большое Искандар. Маша ошхира рафта оши ба чеснок. хони биби. Абаҷон чӣ ба ҷавоб наметиҳен? Умар Қурбонов хондеста. Абаҷон ман фарзанд 9 сол шуд ки дар ки фарзанд дорам. ҳамакаса дуо гӯя ки янми Али Умаров соҳиби фарзанд шава. Мисол дугонӣ таваллуд куна. ай ҳама мечаспа. Ман мегӯм тели ма кӯҳнае барои ҳамун. намедонам эфир мечаспа бачаҳо. Красивая девушка салом. Абаҷон ва духтарак салом дора. Шумода чӣ мешавад? ҷианом Асиф Султанов. Анжела привет. Ин ҳам хамса эфир ку. Красивая девушка чӣ нависта яка?
Апа нодида нестид, ҳамара аҳамият надиҳед. Фаррух чемпион, раҳмат. Салом, салом. Хушбахтҷон Олимов салом. Бачаи клуби салом. Ман модари 4 бача шукронаи алоне ки хандондӣ. Чфай ханомто қинай баруто удзумаки. И аккаунти ки боша? Шукри худо нас. Ачай хаёмҷон. Салом созен. Фирдавс шукрсо. Шумо чӣ хел? Мо нас. Бачаи клуби шумо созен, мо тенҷ. Апа манҷар тавлуд чанд намедонам 90 чанда. Ман дар канали Пухтупаз чанд бор нависум, ҷавоб надод. Шумо нависум, гуфтум ҷавоб наметиҳед. Ман Исмат Алирезо касе бинумед смсша мехонум. Апаҷон лаҳҷаи гап занид манда маъқул. Саломат бошӣ Умар. Машаллоҳ чашм нараста гулӣ. Апа хосият духтари калонтин чанд сола? 13 сола. Салом чида хонатон бегилен. Сумбула Қабилова ай омадагимон ай Германия успеҳ накардем ки гилемамон нашӯем, ҳамаш дар як ҷо ҷамъ карда истодагия. Гуфтем ки гилем шувак буда квадраташ 8 сум ҳисоб кардем, дар ӯ плива як қолин дига мехардем. Ман гуфтем хай бесе камакаки дига гармишава махдум мешурум. Барои музи бегилем. Теҷека медиа саломҳо ҳамура худша пурси курка надора. Муслим боном шаби агаре ту муслим ту бояд ам хаевар киники накни, ки ман мисол куркаам надошта бошам, ту бояд нагӯӣ изои муъмин ҳаром аст. Нен бовар наданавистай. Апаҷон вай духтари катитон шуморо чӣ мешавад ҷиянам Асиф? Бачаи мадакитона нишон те. Дар эфир мумкин нест кӯдакатоқа нишон додан. Нимҷама ҷумбондаистам шаки хорава. Тоба ихрени нагӯён чашмам каҷала хандаза. Худам нафаҳмидам дар 39 рафтам таҳрик комментария хондум. Бояд чимут каҷала будаян? Усу нигоҳ мекунӣ каҷала меша. Гуфтам ҳо ба ҳамин гапа париди. Гуфтам ай канали ман заблокироватш кардам. Чашми ҳавай худаш каҷала медида. Мавзуна хосият хоҳар дига журналистӣ намекунед? Не. Салом апаҷон Аслиддин Солиева салом. Бучаҷон зато чишмиштон бегам кунед. Раҳмат ачай хамҷон бо ами кампирак дар эфирай. Агар кор ба омадан мешуд шумо хостгор таъин намекарда. Аз ҳамин подписчикоятон сар кунед. Шид. Ай кадом минтақа ҳамшид шумо сухан кунед. Арзандаву қазанаки тоза боша рава як бор хонаи хуштоманашо уборка куна. Вай хуштоманаш ба фикрам розӣ нестай. Мисол намехоҳам ки хонашона чӣ куна нишонтия. Не ки вай мера хонаи хуштоманаш ҳар дафъа ёрдам дар видеош мега. Арзанда ҳаво хунка ҳаво гармай. Ҳуснатон соза апазиқ нашад одамои чанд ҷакидан мега. Не ман парво надорум. Сабрина салом ман зан я унҷуд каҷала нест. Раҳмат Файзи Исмоилов. Апай ҳоҷат красавица Мастура саломат бошӣ. Даямо чанд сум мепартоед да вайфай? 700 сум. Апаҷон ба гапи мардум бовар накунед гариб. Роза Свиток салом. Апашка говара ҷимодси ҳо говараи поира дидагие? Поқати говара мекунӣ ку дар болиштанам хеле уже бедор шид. Апаҷон вай духтари салон дорад ба шумо чӣ мешавад? Асиф вай ҷиянам. Ку бинемтон апа як бор. Не набине ки чима каҷала. Рӯзи 24 буд бозор и деҳқон қатъи манҷа рафти гӯшт хариди ку фармош қатъи анамҷо дидем расми одама аъло мекашанд. Хушрӯи худотарз бошӣ баст. Раҳмат. бозор рафтам мо лимон шаке барои доғи рӯ кадоме барои доғи рӯ пурсида ку лимон шаке нависта Анжела. Салом апаҷон сози шукр соз шумо чӣ хеле мебахшед ҳамин прямой эфир шумо чӣ медора як талерка торта нишон дода шиштем Парвина мардом мисал ҷавоноам медроянд прямой эфир мо просто суҳбатай барои мо масалан хе намегирем маҳкам кунем торикиро нишон тема ҳамхе торта нишон додистем. Арзанда намефорам чида шумода намефора ва арзанда зурай ва темаи худша дора. Ҳар кас темаи худаш да дил кара нишон дил нестайҷа дада доғи рӯ оби лимон беҳтарин ҳар рӯз молен набо. Апа хосият намозота сар накарди сар кардам. Калимам фарзандо хубам шукр. Роза салом Давлатов красавица Мастура раҳмат. Апа хосият шумо нав хона бардоштистед? Не хонамон медони аймин соли ки ман шавҳар кардам ростам инҷа омадагим. Мо медонед чӣ кор кардем? Обновит кардем ним деол пеол намҷо ҳамаш чишта буд. Барои розеткаҳое ку ними розеткаҳоро дистен дар поён кардем барои ними ҳама девораро шикоф кардан. Баъд ҳамаро бо сар кардем. Таҷичка готовит салом. Дилкар чия? Аммо арзанда видео мекунам мегӯям ами ютуба тарк кунам. Шумо худтон нишон надода ман хиёл мекардам ами шумо осон ба ман
аммаи ман монанд Файз Исмоилов. Хонаи нав ремонткардагӣ беуборкарам таза арзанда мебахшӣ. Не ки хонаҳош фақат тозае ки порядка. Баъд чӣ ман мегӯям чӣ хонаи ту бозоре? Мегӯм намедонам айс ҷамъ мекунем айс бозорш мекунанд. Иштиҳоитон Раҳмат Давлатов 20 рубл 2 евро ва 30 цент. Салом апай хосият шумо соз. Шукр маъмур родина шумо чӣ хетоба иҷа эфири апай хосият ай чӣ арзандара ғайбат мекунам. Вам ранги мо зан аст чӣ дар кор рост мега ҳақ аст рост. Бачаам ҳамхеле навистай. Бачатон аккаунт кушода баруто удзумаки. Апай хосият ай гапзании шумо ҳаловат мебарам ҷаҳони сипос. Саломат боша Искандар. Ами канали дигар илтимос ғайбат накунен намефора надроини арзандара ҳарчи гуфтен. Рост нагӯен ҳар кас ҷавонӣ рафт омад. ҳар кас мисол тема хиса намефоратон тамошо накунем просто тамом. Манҷа дар эфири вайрӯза гуфта буд 96. Гуфтум ку 90 чандое астай мавзуна. Салом Шаҳлои Наҷмиддин чӣ хеле шумо нағзен созен апашкар подписчикота биген дар ҳаққи мо ҳам як дуо кунен соҳиби фарзандшам 8 сол мешава бекудакам. Дуо мекунем на 184 кас дугонӣ кунем. 8 фарзанд. Роза салом. Илоҳи бачаи кулоби соҳиби 2 тила писар шави ранги ман. Омин омин Шаҳло боно. Салом Замира. Ҳамон хонуме ки канали фурӯшӣ дошт фурӯхт намедонам. Тахминан 2002 буд каналаш. Салом хоҳарону бародарони хушрӯи Тоҷикистон. Ина канали Шаҳлои Наҷмиддин дурои касе нав блогер шуданяй ҳамаи чӣ ва чизои ютуба нақл мекунад. Тона ба точки дар бораи чихе видеопартой монетизация. Салом дугона не ки хандонди хосият боно чӣ ба Анжела. Шаҳлои Наҷмиддин абашкар саломат бошӣ гуфтай бачаи кулоби Раҳмат абаҷон барои дуо гуфтан. Худо мегим ҳаматон соҳиби фарзанд шавем ка додувои ҷанг ҷанҷол дар холатон авғали гудакор аз бор. Салом апа салом. Ҷокиров салом чӣ хел шумо бачаи кулоби худо ранги ман соҳиби 3 фарзанд шавӣ бачаи кулоби соҳиби 6 фарзанд шавӣ. Омин моям бефарзандаем соҳиби фарзанд шавем омин. Салом Барис фаромар Замира ухона бар пеши чизиш не просто усуда моншо тамом ҷавонӣ ҳамаш рафтай. Марам ин бачаҳома фақат почаҳом да ина ховш кардам уже тамом бо бедор шид. Пари Раҳмати Калон. Самса пухтесам тортишмор дидум торт форид. Рои кне самса ба торт алиш аз минтақаи ишқ бошад мешавад апа. Шид ай минтақаи ишқ муҳаббат самимият ҳама ҷо. Ман зан ҳастам фаҳмо апа меган маърака дорем рӯзи шанбе даъват мо намекунед. Чӣ маърака худам намедонам. Рӯзи шанбе вроде би ягон маърака надорум. Раҳмат апаҷон бисёртар менеҷер дар эфир бигирем висёли духтар подписчикҳо бисёр мешаванд. Пагами али Муҳаммад Давудов рост охи чӣ дар кор ғайбат. Саид салом дер каде қариб шумо қати зиқ намешаводам. Пари Раҳмати Калон апаҷон ба мисли шумо зан не 6 фарзандро ба ҷо кардан кори ҳар кас не. Раҳмат Саҳро апа механдонида чизнок зур нақлтон кардам форитону комментариҳо намислиям ва чизнока историяш зур. Шумо ранги ман кӯдак мехобонед ина мехаи на инҷа дар ховш кардам уже гирифтам бурдан шабу бедор шуд. 700 сомон ё 700 рубл 700 сомон Сатурн. Апа ҳамон рӯз гӯшт хариди кати манҷа нишон доден шумо буден ман будам Рамазон. Аҳлиддин салом чӣ хеле шумо чӣ ба намехонӣ Исмат Алиризо хондестам ку апа хосият данаҷо буд Сафар Қодиров Муҳаммадҷон сози арзанда ноз дода кабза ха арзанда одами ёш ду фарзанд дорад. Дар Тоҷикистон сомонӣ мешава рубл неку сомонӣ апа ошкатуку ай тирман апашка ошкатуку ай тирма падаркан имрӯза влогда мебине нишон метимтона. Салом алейкум Малоҳа Давлатова апаҷон чӣ хеле созе Малоҳат шукр шумо чӣ хе апа нест ягон духтари шукун ба фикрам ки не дар эфири ман духтари шукун нест. Хонат бозорае ки серкӯдакиҳо хонам бозора апа хосият сози Самадзода соз охи ӯ Сафар Қодиров салом алейкум дӯстон дили ғариб салом.
як бор ҳавлита нишонте бинем ку апаҷон. Ҳавли ма нишонатим ки сар шава. Оҳ ҳавли ту да хока лояй тухта нишон метӣ. Ба сар мекунам. Обисте амо ҳавли тоза шава. Омин Аминҷон гуфта апаҷон зеби хона фарзанд бошад хонара чиркин кунам бо бардоштан мегиреда. Оҳо паричеҳра рост гуфтен. шукронаи худо хонаи худат сер кудаки барои ҳамин хонат бозорҳо айс ҷамъ мекунем бовар мекунем айс бо бозор мешава. худованд фарзандот шава худоҷон мавори фарзандорот кунад зилия ҳои апачка худо ба шукр 6 фарзанд дора ҷобаҷо кунид та намефаҳмӣ. апаҷон ман духтар шумо чӣ мехӯред? торти прага чой ирӯз бе лимонай бо чой фармаш хона яхшид. салом апай хусад пичен пухта эфиртона тамошо дорам зур биёин шумо тортхӯрӣ ма пиченхӯрӣ. парвина камолова ҳама видеомда ҳастам андроид тамошо кунед чида мара намехонӣ хисрав ашуров хондестам ватсап сообщение апа хосият у вас всегда на высшем уровне так надо держать до конца мы с вами молодец умница горжусь тобой спасибо большое Искандар за поддержку за хорошие слова. апа хосият теҷи аминка теҷи аминка канали мо конкурс канданием духтаро мегӯяд ки каналое ки нав шуда шудан конкурс канданиям барои духтаро ҷамъ шаве натеҷи аминкада нависе якҷоя конкурс мекунем барои подписчик ҷамъ кардани каналҳои нав. кулинария дома салом ҳарчи тема арзанда мурд худо ба шукр. апаҷон ба наздики тоҷикистон мерам чӣ биёрам то серьёзно мегӯм ма фарангиз айкаҷон меои фарангиз чида мавзуна чанд қашид видео накадай намедонам ма ҳамин рӯза пеш ҷои кори ҳавай будам гулия гули комментарияда гап мезанем бад мешава шит договориться канан ё да ҳамин мулки ғарибӣ дуомон мустаҷоб гардад ҳамшаҳрим будай кулоби омин дуотон мустаҷоб гардад акам ҳамамона дуо мета фақат ҳазор раҳмат худоҷон ҳамамона тия фарзандои ширинак омин дуо кунед ина раҳмон шарипам соҳиби фарзанд шава. лалиса салом апа ҳамқа кофтаста наёфтестам киҷо хондеси барои чӣ камтар дер кардам намедонам. салом фаррух давлатов апаҷон равшанҷона нишонтем влоги ҳамидзода равшана. салом апа салом апа манижакати шумо будеҳо манижакати ма будам жора салом. салом апа блогери 3 дочка подписчик бисёрай ё ай шумо 3 дочка бисёрай. анварҷон салом муминов манижа чит меша ҷиянам мешава. салом апа хуҷат созен сабр уқа дерам накаден ним соат дер кадем. италия салом чихе шумо тортпаз ирӯз ягон эфир буд набуд ман надидам хосият як савол осон чӣ савол буд осон да ки 6 буда значит апай хосият зани бадавлат соҳиби 6 фарзанд раҳмат умар қурбонов салом апа бума дер кадам озарахш олимӣ қариб дер каде таҷик блог салом хосиятҷон ёвон бре насиб барис оля мошина як рӯз метиҳан мо мегиран як рӯз метиҳан хай мошина те дигар наги охи онам хеле салом апай хосиятҷон ма фарзонаҷон салом озарахш мо ним соат шуд суҳбат кардестем барои гапе ки гуфтае ки чашмот кучаем ки худ кучай анжела ман гуфтам ки бес ки ҳами 39 сол шуд наомадам бечора дӯстон оина якдигар ҳами муслим гуфт ама каса хонаи мо макарон паловхӯрӣ биёед дӯстои азиз хонаи фирӯза теҷи аминка маша синфи чанд маша синфи 7 маша хай дигар состен шукр гарик шумо чӣ хеле апа эфиртона тамом накунед ман намозом мехонам бо медром ҳатман месте мо шуморо интизор мешавем асос намозай эфири мо фоида нест. асия салом мичгона салом япа хусият бо кӯдакомон зиндаем гӯйҳо додувоям ё қатӣ кошки ман авланги шумо серфарзанд шавам ва олимӣ баҳамхе сартон вайрон мешава ки ду чама роҳӣ кардам камтар тишӣ нашидай. салом фарзонаҷон анжела каримова рост гуфтен любимый мой тортик прага тортики прага свежий будай болаззат буд намедонам чанд сум буд арзон буд ба назарам 50 чанд сум буд барои ки 40 чанд сум зачим додам. фотима салом чи ба ҳамара мехони мара не рамазон акобиров ма хондестам агар ягон смайлик ягон чиз дигар роҳӣ кунӣ ки ютуб худаш фильтр куна нишонатия ман намедонам ки ман ҳамара хондестам. аминҷон салом гапи ҳар демнара кучнака сиқнаша сафар кодир шумо гап медиҳед
بگو ناجانا سلام. Салом, апа, блогери 3 дочка, подписчиков бисёрая, шумо ай 3 дочка бисёрая. Селин салом, Ваҳдат салом. Апа хосият видео дар телефон снимат мекунем. Мавзуна ма тама видеома дар телефон снимат мекунам. Samsung S9 Plus хати. Камера ягон чи дига надорам. Салом апаҷон, ман бо дер кардам. Бо дер кардем. Апа 4 карди чӣ? Не, 4 накардам, 4 накардам. 4 ман ҳамха намекунам сафар қодиров. Я бор менависад мегӯм нанавис ки ман 4 мекунам. Бо менависад мегӯм блокировка мекунам. Охе баъд сеюм борда блокировка мекунам. Бачаи кулоби худованд илоҳо чоргонӣ тияртона. Апаҷон, ай Москва мерам, чӣ барам, чиз дар коритона бигӯен. Ҳамин хутон соқ саломат биёен меҳмонӣ, биёен меҳмони мо шавед. Ҳамин чизи дар корияи мода. خاصیت کانال یا تجربه که کجوشید امجد هسته کو تورپات همه روزی دراز سلام علیک کردیم رسول باقی اویلای تاجیک در آلمان سلام سلام. ما گفتم که اویلای تاجیک در آلمان 15,000 شوه. بعد مرا وقت شده چی گپی گفتیم، بعد گفت که زور مرا رکلام کردیم. ما گفتیم تو 15,000 شوه. بعد مرا رکلام کرد. نصیب هفته دیگر رکلام ما در کانال اویلای تاجیک در آلمان میبره، در کانال سعادت مونو درویش ما هم کدامی که подписчикои ма обуна несте, дар канали оилаи тоҷик дар олмон обуна шавед. дуо кунед ки ман ба мақоми раиси ҷумҳурӣ бирасам. Воҳ бачат ҳафта шид интихобот октябр дахар тезш бигиягане бо торт мехӯрем. ҳош зора чико кунем? марҳабохон молодецка. касе ки мехоҳад ки дар конкурс иштирок кунад 2,500 рубл 2,500 рубл пешпардохт мекунад ва намедонам чанд ҳазор подписчик ҷамъ мекунад. зинҳо барои ҳамин касе ки мехоҳад блогерои нав марҳамат теҷи ҳамин қатъи алоқа кунед. баъд маслиҳат мекунем ҳама каса зинда буд мухлисои бо ақлат саломат бошем. пашаалло янгаҷон прогулка кардем, эфир кардем ба 3 дочки занаки калонсол ё синни соли худмон. 3 дочки ба фикрам ёш и духтаре ки ҳама инаи арзанда мавзуна ма и духтаро қариб 13-15 соли калонам. ино ҳамаш ёшанд. апа хосияти қа кӯдакҳои ором доред. овозшона мебарем. ман 2 духтарча дорам. ҷавоби 6 фарзанди шуморо метия. умар қурбонов 2 бор савол додам, ҷавоб надодӣ, нафаҳмидед чӣ ба Реал Мадрид якум бор смс-тон биромад. мада намебироя ютуб бози филтр кардестай ҳар смс намебироя. ёқубов сози дугона шукр. апа хосият духтари дуюмтон чанд сола? 8 сола. рафтантон чӣ шуд ба ноҳияҳо насиб? апа хосият даҳанам об шуд ба торти прагат. фаромарсета кашт. биёен охи биёен, ман ёроитон кунам Германия. магазин рафта будам, омадам ки эфир рафтестай. чӣ харидая магазин? муаллимаҷон Наҷмиддинова салом. ман конкурс мекунам катитеҷики аминка. раҳмоналӣ фақат ҷавониш вспоминать мекунад. мунира гавҳарова салом. шид шумо конкурс кунед набошад уже ина дикка шуде. манижада расонен смс-и мара шид манижада мерасонам. 10 сент кам 3 евро мегум манижа посилка шид. аминка чихели конкурс. аминка каналои наве ки подписчик надорам, подписчик ҷамъ мекунанд дар канали мо конкурс карданиянд. барои ҳамин яҷоя касе канал нав шудаге амо амин қати алоқа кунед. территория силсилаи управления гаи я нишон темай ҳамҷоя. ҳамирӯз мо ҳам гузаштем рафтем видео кардагим. аввали влогда мебинем. салом апа хосият дидем дар ютуб хитоё? дидум одамо ғалти дистиян. кӯдакотон дар кадом мактаб мехонанд? мактаби 59. манҷара ҳамроҳ бигиред. мо подписчикҳо бо бисёр мешаванд. насиб сариносози хуби ирӯз рафтам манижара салом ша видео кардагим влоги бегаида мепартом. салом апай хосият. маҳмадали абдуллоев салом. апай хосият таваллуди шумо 80 не 81. фирӯза айту 5000 меша. дигоно салом салом ҷумахон. 3 дочка ки канали влог эмайли сарома вайрон шавадам фарзанд дошта бошам. худо метиятона дерояду шероят. шумо чоргоник таваллуд мекунед. апаҷон барои чӣ рафтен ай Германия? барои ки зиқ шудем. худо навқати кӯдакҳо ай магазин ромадам эфира дер кардам. раҳмат. апи фирӯза дуо кунед ҳама бефарзандо кӯдакдор шаванд. салом алейкум сӯзи апаҷон. шукр акбар каримов.
модари ғариб салом, манҷа ки ҷуда хонашон ҳар рӯз дар хонаи мо наместаку. Марҷона салом, салом ман зан, апай хушият дуо кун марам ки шумо фарзанддор шавам. Ҳамаи инҷа бефарзанддора мо дуо мекунем ки соҳиби фарзанд шаванд. Шумоам дар ҳамин радифи ҳаваё тортон якҷо хайден ай 3 та 5 маҳбуба. Апай хушият шумо ба Германия коркунӣ рафтеден? Не, гарик хотят чам ранги мани дар дил кина надори, аммо ту фарбе намешӣ. Апа торта бихӯрен, ои давони одамо рафт. Медонем торти и қак буд, не ки ҳама бисёр ма хӯрдум. Хӯроки чӣ кардед апашка? Мо ин рӯз таваққи чида чӣ кардем? Хомшӯрбо кардем. Устои мо ваяй ку неми Фарухай вайда авқотоем хеле нони таваққи бисёр мақбулай. Нам хеле кардем. Чӣ мехӯрӣ? Нем хеле чизо, чой, нон. Салом, адреси Умерара намедонӣ? Умерара. Ки боша Умерара? Ҳомарам ждать дору. Якм хтипланда. Не, неми ҳафта уже тамом оилаи тоҷик 15,000 мешид тамом. Дига ждать накӯ. Эфир нав сар шуд. Не, эфир рӯз тамом мешава. Ина канали оилаи тоҷик дар Олмон доред дар бораи концлагерҳои Германия. Ман сари хохистум якум авая биромада тамошо кардам. Коротон сабук нашудааст? Не, Пари, послушай меня, моя дорогая, скажу я тебе вот что. Ты женщина стиля, красоты, уверенности и обаяния. Ты пример для многих женщин, ты мечта для всех мужчин. Хосят Афа, Искандар Аскаров, Рамати Калон, бароиха комплимент. Мо пирем. Чӣ ба пирен шумо? Шумо ёшенай марҳабохон. Абаҷон кай мерен истарафшан? Камтар гарм шава Фотима. Салом ай Екатеринбург. Екатеринбург салом. Хотят просто нахон саволорам ҷавоб де. Нахонум майли. Салом духака ухбу мехонум. Оилаи тоҷик дар Олмон амирӯз видео бироварда ба Дилором. Мадам оилаи тоҷик маъқул ай аввал яҷоя гап мезадем. Мада гапзаниш беҳад маъқулай. Салом Қозяҷон. Майя салом. Чӣ шумо? Файзали салом. Эфир уже ба охир мешава. Муслим Давудов пага уже номи канал Алиш мешава. Торт мадарои кунен ши Майя. Номша Муслим Давудов мекунам. Чида мада се бошид бинависам намехоне. Хисрав Ашуров намеброя. Инами нав бромад хондум. Ки ай 33 территорияи гаия кани ҳой биге. Маҳбуба маҳбуб худо соҳиби 2 фарзанд ярда як бора. Ранги мо бисёр бидайку дили дардманд. Омин апи Фирӯза. Салом алейкум Шабнам. Апи хусусият ҳар бега ҳамтари эфир кунен. Ӯ рӯз гари розӣ қафия чанд кас нависта чӯ эфир нест ирӯз чӯ эфир нест. Ман гуфтам ахборум. Ман ахборум гуфтам шумо да ҳар рӯз эфир кунам мега не шинем гав зада. Баъд бо чанд кас дига ман нависта ки шумо чӣ хела эфир мекунед я сандуқа нишон медиҳед я девола нишон медиҳед дигаро давлато мебинанд ай бай. Ман гуфтам охир мо худмон ба худмонем хиди ба хидием. дар куҷо хеш надорид дар қара Али Умаров нафаҳмидем ки дар куҷо нависте. Депортон кардан ай Германияҳо депортмон кардан. Омин. Кай блогут меброя? Бегаи меброя. Худоҷон ҳамада фарзанд расун. Шав. Дилором торти пеша апай хусад дидам мегум я магазин барам не ки эфир тамом меша. Апай хусад чӣ навигари тинҷи амони шумо буда чи? Салом апай хусад чӣ хел шумо? Нағс завати руки шумо чӣ хел? Торта намехӯрем биёрен ман бихӯрам. Шир биёрен. Мақсуд салом. Сафар Юсупов салом. Саволуме ҷавоб надодӣ. Чӣ нависте Файзали Раҷабов набиромада? Апай хуҷа шумо қатъи оилаи тоҷик дар Олмон озмун эълон кунед мо спонсорӣ мекунем. Шид гап неста. Инаи Kids World дроен вай видеои зур монтажотон зур не ки ман мехостум детский канал кушом ман вақти нав сар карда будум ҳам хали монтажуро нафаҳмидем ки ба чӣ программа мекунанд. Апи хосият қошонатон чӣ кардем нимш нест? Қошон ман аму стилистам нимша парон рафт самолёт кардку. Ва дига ман краска накардам. Мо да ҳами ҷоем ку видео дина буд имрӯз ният ҳаст бо мешава. Да хонаи мо овоза бинем. Саломат бошед ҷонам, ман ҳаматона дуо мекунам. Кӯдако созан Раҳмат Сафар Юсупов апаҷон соз манам занам чӣ бай равшана влог накарди. Имрӯз достон влоги равшанай. Бо кай эфир мекунед? Бо пага.
пага влог ҳаст, имрӯз влог аст, шав монтаж мекунам мепаро. Апа хуҷат маро чида намебине? Ман я дидестам ку оилаи тоҷик озмун эълон мекунен. Чӣ ба иқа бефарзандо мегӯян дилам танг мешавад, барои худмам надорам, иқа нагӯен. Мехонен хеле мазза наметиҳад, озарахш мегӯяд. Салом оилаи тоҷик. О, оилаи тоҷик занаки зудурай. О, гапзаниш мада мақла. Ҳамин нав сар карда буд? Я бас кардани буд. Гуфтем бас накунӣ, оли зур мешавад. Апа хосият ягон одам биё нутелларо икунам. Куҷо нутелла нахоҳам қарайд нутелларо икне. Мо дер кардем ку, ҳо дер кардем. Уже 40 минут шуд ман гап застам. Паноҳӣ заказ мекунам. Апа хосият узр камтар дер шуд. Ҳеҷ гап надорам. Ман канали Майя Абдуллоева дурен обуна шавен, фаберлик духӣ буридам. Оли биёя ба нишонтон метавам. Апа хосият тез эфир кунем. Да я рӯз ду бор. Да дилтон назана бо ду духтаракон. Оилаи тоҷик манда маъқул не гап заниш бо бача чӣ ба маҳбуба. Апа хосият дар барномаи блогеро чақчақ гап иштирок карда будем. О, иштирок кардам аввал охирон бор. Не бихон эфиро шумо ба ҳамаи хондану ҷавоб доданат интересна. Самадзода мегӯяд чой кабуд мехӯред? Не, чой кабуд не, чой сиёҳ. Чой Сулаймонай ку хеле мерехтиша. Салом алейкум ҷаҳонгир. Салом апаҷон, чӣ ба ҷавоб наметии? Достон Алимов чизе навистестем? Ма ҷавоб додистам. Ина дигароро пурсидам ки ҳамин ягон чиз дига навистен шумо ё не? Имрӯз влоги нав нестай? Ҳастай фаришта. Фарҳод салом. Гулия гули шомурам соҳиби фарзанд мешин, зиқ нашаем. Майли пари созен хубен. Ҷаҳонгир раҳмат. Шумо чӣ хел? Ман чой кабуд мехӯрам. Шабатон хуш. Шаби шумоам хуш, паричеҳра. На двоих прекрасных сыновей. Пусть у тебя не будет конкуренток. Спасибо, спасибо большое. Гуфтани Қурғонтепа мерам. Чӣ ба нарафтӣ? Раҳ вайрон буда. Мошини мардума набарем. Гуфтем зада барем. Ҳо мешавад спонсори да марам пуш кун. Шит гап не. Салом апа хосият ҳамун сандуқчаҳоро куҷо гирифтем? Сандуқчаҳоро турма падаркаро кадан сарвинос дина пушти апаи марҳабо торт хардем. Бо имрӯз барои апа хосият торт хардем. Жиро бисёр мешавад. Хуҷам бире сёмка кунӣ. Ма полни расходоту наметиҳам. Шит куҷо хуҷан равед шумо сухан кунед тамом. Ҳафтаи дига ман мерам. Хуҷан ҳамин ҳафтаам барфо шава мерам. ғамса хӯрде. Апаҷон шумо бисёр ширин мехӯрем. барои музани ширинрӯӣ бо мара да Файзали Раҷаб комментария нависанд. чӯ иқа хунуки иқа руд хунукай. Оли комментария охирон бидзора хонде. Мактум бо дар зимистон ба шуморо рӯи ма гарм боша. Салом дер кардам. Чи ҳо некрӯз конкретно дер карде. Сандуқро намеёбанд мехаранд ай бузург. Не сандуқчаҳо туҳфа буд. Майлаш хай то блоги оянда. Гарик Фарух ай бачакунӣ омад. Ҳо Фарух омад. Кора сар кард. Апа хозир насиб боша. Фарух кухни кай тайёр меша ки хемат дром хеле пазм ягон чи партичку бинам. Ча Наврӯз да тайёр мешуда. Апа хосият бечухини интересна якҷора нишон медиҳен. Охи куҷора нишон тим дига дар ин хона ҳеҷ ҷои интересне нест. Барои ҳамин мехоҳам эфир кардан ки ягон чизи интересне нест. Илҳом салом. Соат чанд эфир мекунӣ апа? Иними соатҳои 8 Тоҷикистон. Охи нутелла қимати бад ку. Охи равонкуниш ба ода қимат меғалта модари ғариб. Сургут салом. Озина тамом мекунам. Да болои сар мистодаган ки тамом кун. Духӣ бо дабафка дора. Дабафкаш дар кор не. Худтонро саргардон накунем. Духӣ апаҷон дар Москваем. Имрӯз зодрӯзи шавҳар майнаким тоқа шитам. Як рӯз пеш мазам грех наомад. Омиладорум ҷура шакати додарш роӣ кард. Ман имрӯз телш накардам. Ҳамакаса чӣ маслиҳат метиҳен? Акхай тоқат кунен. Бо ҳомиладорен. Камтарак вазбин шавен. Иншоаллоҳ ҳамаш нағз мешавад. Оилаи тоҷик кия бопа? Оилаи тоҷик видео сёмка мекунам. Фармош шуда ӯ хона газан дар ин хона ки овози лавзи худшикатӣ гап намезанам. Срочна салом. Чӣ да шудтон омад? Ягон кор шудай? Элбек шумо зан ҳасте? Иҷа ҳама қариб занай. 299 сум Сабрина. Салом апаҷон. Охиршам боша успет кардам. Чӣ хел шумо? Шукр раҳмат нағз. Шумо чӣ хел? Шумо чӣ бояд пул 299 сум гузаронде? 20 рубл бояд мегузаронде. Ставкаи мо 20 рублай.
خیرت افیر کردین در غریبی از زمیره گیره میکردم با قطعی شما خورسان شدم گیریه نکنه زیخ نشوی همش نق بشم من 3 سال در می غریبی بودم بعد اولا ویدیو نمیکردم که تو قضیق میشیدم بعد ویدیو کردم قطعی دمو گاب میزدم اینتیریس نبود نه یگون توجیک نبودن نزدیکیم یگون اروس نه افغان نه یگون همزبان مون نبود باور میکنین آه صبری سپانسر اومد اومد په خاصیت یگم آدم نیست ای آلمان یگم چی روی کنیم تاجیکستان آلمان اگر چیزای خودتون روی کردنی باشه یا چی هسته коробка قطعی چیز روی میکنم грузовико ягон борои худтона роӣ кардани боше ма ай олмон амон грузовико қат чизома роӣ мекардам ма почта қатъи хе одам наёфта будем ягон вақт ду эфир ба инҷа унҷа кардистам ҳами яхе занак дар ютуб изо намекашанд гап зада наметавонанд умедворам гуфта гап мезананд шералӣ мегӯяд сабрина сум гузаронд 299 рублеҳо сабрина раҳмати калон апа хушад эфир да ай куҷо сум мепартоянд мая ҳами ҷое ки гап мезанед сурати долларе ку амро меҷиқен баъд пул мегзара шабои хуш майли айхандара накафи тайёрша мерем хосгорӣ манам имрӯз зодрӯз дорум айша идрисова зодрӯз дорем табрик мекунем саломат бошед торта ба саломатии шумо қатъи чой мехӯрем элбек зарипов занг зан ҳоли наравен хуҷанд раҳо безебанд не гуфтан раҳо тозаеку дер карденро шосид апа раҳо безеб хайга наместем наврӯзаш дад мекунем спонсори хуҷанда ёфтем намегрезаи одами хидия айша зодрӯз табрик хуҷанди бостони мо равед бучаҷон насиб мерем самбусаи анбарои шуд ман фақат дер мекунам чӯбаъд дер мекунӣ раҷабов шумо колокольчи хаҷиқидагӣ несте намебиёя ки эфир сар шуд не апаҷон как шуморо я чӣ мега ай ба хелишон мега файзали раҷабов хай аҳамият наметиҳемшон малоҳат салом дер кардем малоҳат дер кардем ман хайри хуш мекунам бозӣ айша зодрӯз муборак во навразавай чӣ хел кухня мешавад намедонам ба ходи устои мо бай кухня тайёрай фақат ҳами дурӯб пуруша бояд соз куна салом ҳамон сандуқчаро нишон доден ҳамин рӯз влогда мебине пока ҳавои хуш омада майли анжела саломат боше хочу выразить свое восхищение вами вы не просто красивая женщина вы талон грации элегантности очарования величия искренности смелости и уверенности апа хотят достойная спасибо большое сколько комплиментов сегодня банко ҳозир метам пула роӣ кунем ай куҷош мо пул роӣ мекунем ай куҷое роӣ кунем метиҳем бо ҷавониш қача омад на тамом ози ман зан ҳастам мара нахондин кужора хондум чизе нависте апа хосият мо дар германия фақат эфиротонаш дад мекунам тамошо мекунам зиқ мешем зиқ нашавед дар германия бурои прогулка кунем магазино равед тамошо парко равед сандуқчаро акатон рӯй када ҳо акам фармош муша пас кард оли не элбек шутонда занг занед охир чида занг намезанед рост мая салом алейкум апаҷон созен кӯдакотон соза шукр маҳдӣ маҳмадзод чӯ кардеш мо ирӯз дер омаде айша ҳамара раҳмат гуфтеста подписчикотон қариб ки ҳама ғариб ҳо дар тоҷикистон охир интернет нест ҳалол ки душанбегиё тамошо кунам салом апаҷонишам влог ҳаст салом ба ҳама мардуми ғариб апа хушаҷон созӣ шукр омина чӣ хеле шумо навасибирс чӣ хел ҳама ба хоби хуш дилором майли нағз моне ирӯз чӣ хеле осиста хондистен охир уже тамом 50 минут шуд оз хайри хуш мекунам салом апа хуш ман имрӯз дер кардам конкретно нови турецкий сериали дер кардаe ман қариб мемурдум телша кӯшт наомад хай мумкин ягон кор дошта ягон проблема буда нафаҳме ку сабабша барои ми дара вивид накунед дер кард чи апаҷон дер омина дер апа хушад агар қурған рафтем видео када партоен насиб муслим даудов чӣ ҳаста боша смайлик будай 60 рубл раҳмати калон хайр ҳамада хоби хуш номеро ягон грузовик шатен грузовика комментария да нависем ман номероша метимтона фарангиз тоқат кунем бо ҳомида дорем фикри худтона кунем рост мегара анами расул боқиё элбек зани дуюмен ана дуюм спонсор омад и якум спонсора даудов якум спонсора
сабрина диюма дилором аҳмедова куҷо мери апаш моро қачи шутон мебин миқа ҳамдигар фаҳмӣ дорем ду кне моама михел шавем мумкин шумо нав чӣ кардагиен шавҳар кардагиен чанд сол зиндаги кунем хали мешеба аввал моамам хали будем ма а мегуфтуми бе ма бе мегуфтуми ве сози апа ҷон имрӯз видеото дидим хеле зуд равшан чик созе апа май самара муниса салом самара салом ҳама тинч соз ассалому алайкум хотиҷон бачаи мадакита мефуром бозӣ куна бинам ҳамирӯза влогда ҳастай бачаи мадаки ман корам бисёр меом тела мегирем ки эфир тамом шудастай бисёр вақт незани якум дуюм фарзанд май бо да ғарибием хайр москва ба ҳама мардум шаби хуш дилия малия пихозят хонатон да куҷоя да охири корвон элбек чӣ ба шутон ҷураша пеши шумо рӯй мекуна апаҷон шумо 6 фарзанд доидан тираждо соле файзали раҷабов раҳмат апа исфари мо ба бед ман моҳи май мерам хони ман ба равед расходотоно метиям шид ина красивая девушка исфара мо моҳи май мерем вали ман дафтар мекушам менависам элбек шумо чӣ ба бо шавҳартон ҷангӣ ҳастен ки хе мекуна нафаҳмидам ман апа печеньёма пухтам фаромарзараи навро икнен иқа печени ви да ҳамин наздикӣ буден ва торт пазен охи сабр торта дидум ҳавасм кард магазини окей равон элбек шумо группаи таҷмама дурем ҷа ҳама ранако маслиҳат мечан будақ тез айша табрик садсола шаед рай нам газело да мешини рай нав да ман куфгум амҷа пичин мегирам чанд рубли гузарондан дар кор гулинор гузарондан дар кор нест и бачаҳо худшон ихтиёрӣ пеши худшон гузарондиянд хай шаби хуш илҳом хай диловар хай дилорум аҳмедова ман тарафҳои московск мерам часта занҳо агар надонед хабар токунумия хелотона ки 5 панҷа баробар нест ҳама як шида наметавонад баъд ҳама як хел боша неинтерес намешавад рост ҳама ҳар темаи худша дорад масалан шумо мега ина мефурам уна мефурам касе намефурта ҳеч наге просто каналошон надрои мисол тамошо накунед чем ягон гапи ганда гуфтан масалан инам чандта канали урусӣ тамошо мекунам кадомиш намефура дига намедурам наменависам ки ты мне не нравишь иди отсюда ты себя показываешь просто мебурам ман омадам эфирда торт пухтагиям ки харидем оилаи тоҷика ти шумо чӣ хел ба связ бироем комментарияшонда нависе ё ки инстаграмшон саодат 0712 хай тоҷ лайв оилаи тоҷи дар олмон апаҷон созен чӣ ба калнамое апай хоҷаҷон 13 сол шуд зиндагӣ дорем намешавад чӣ кор кунам ягон чӣ гӯед 13 сол и ҳоли нав 13 сол мешава ҳамаш оста мешава ҳозир шумо мисол бо бироя одами дигари қади зиндагӣ кунед 13 соли умртон барбод мешава барои ми фикр кунед мо дар инҷо апай саодаҷон сози да ҳаққи ғарибот дуо ку фарух тоқат кунед ҳамаш мешава насиб апа як рӯз торт мекунам хонатон мерам шид мо ҷанг накардем ма кор мекунам дар хонаи кампир ӯ дар квартира худшон буд тел кард ҷураша кати додарш роӣ карда худаш наомад бекор буд ганда дилам монд хаяк ягон кор дошта гап неста шумо ба саломат бошед апай хочад торт ба маза шуморо дидем гуфтум як магазин равам барои ми хезе магазин равем ҳаматон да хай ҳаматон айпай кор айпай зиндагӣ айпай намозотон шавен тортатон ахирен ҷанг накунен қади шумотон ҳама нағз мешава ҳама тенҷ мешава на чия бо чӣ бугумтон проблемотон ҳал мешава ҳаматон соҳиби фарзанд мешава фақат вақт дар корай вақт барои ҳамин нархҳо да талхакаф монкади надиде реал мадрид гап нависагитона хондум барои ҳамин рӯ афтода нашавен ҳама каса нағз монен саломат бошен ҳама каналҳои ҳами занакҳои тоҷика дастгирӣ кунен ҳамашон мисол барои чӣ видео мекунанд ки шумо тамошо кунед масалан ҳавас мекунанд мебинанд дигар давлатҳоро мисол ва ёам чӣ кадистиан видео кадистиан идо тоҷикам ҳавас мекунам ха видео мекунанд барои ҳамин ягон каса мисол ягон гапи гандам гуфе шумо ягон чӣ намешавад ва ёданда народ гапи нағз меге бо одамо чӣ қадар чӣ мешаванд мегӯянд ҳамин мотиватсия мешавад барои ҳамин ҳаматон да хай то пагаҳ эфирда бо гап мезанем